Я респоралик ма анихтариш китоби дардам и сайфаи ғарибия барои ҳар як шербачае ки ғарибида ва ёд мекунад тоҷикистоно дураи модарша ё ки студенте ай пай дарсша умуман барои эй ғарибӣ қомат махам кади ай танҳоира ислоҳии хатогира накадам и қазиқира пашти сар кадам ай даст додама бӯи кӯчама ғарибӣ омадам бихарам дору воёчама аввали омадан зиқӣ буд фақат даводав буд давомиш омӯхтагари кор то ними шав буд ҳар рӯзам яхе буд ҳар рӯз сахт басам миёнане ки мешид вақтое ёд мекардам тоҷикистона пешидома ҷураҳома оворагардиёма барои ки расонда будам ҳамаш да мардиёма ғарибӣ мегуфтан орзу мекардам ман рафтанша имрӯз орзу мекунам и лаҳзаҳора набуданша ба умеди сумем ай ватан мо берунем мардем мо кор мекунем тоҷикои бехунем мо набошем саломат главни семья соз боша ҳаёт ба каҷи нагзара бояд ки рост боша бӯи ватан дигай умуман худаш дигай я ваҷаб хоки ватан баробари ҳами ҷай коро тез бучава мегардама ба ватанам мерам пеши модарам пеши фарзанди занам бӯи ватан дига буд умуман худаш дига буд я ваҷаб хоки ватан баробари ҳами ҷа буд коро тез бучава мегардама ба ватанам мерам пеши модарам пеши фарзанди занам ай пашти ғарибӣ набудам туи ҳамсинфимда ай пашти ғарибӣ имат нашиштам навистама ки через имома мебинам одараки гирён ма да ютуб мебинам кӯчаҳои тоҷикистон ма очаҷон биги кода қаб денежни перевода гуфтам этаноили кома оча охири мода намекунам фреб оча ҷои корум нағз азиқ наша нахондам ки ҳами ғарибирам дарсай ай донишгоҳ да иҷа бисёр фаҳмидам ҳаёта мехондам диплома мефридам мешиштам самолёта ҳами сини омадам ойли ки ҷой кориш созай ҳами қаш безебай ки раҳш дуру дарозай ая ҷиҳат хубай мада ай беҳуда гаштанома касе ғарибида буд ба хона гашта омад мара миём очаҷон ҳами охири мода дига худам аптека мерам барои дорувота бӯи ватан дигай умуман худаш дигай я ваҷаб хоки ватан баробари ҳами ҷай коро тез бучава мегардама ба ватанам мерам пеши модарам пеши фарзанди занам бӯи ватан дига буд умуман худаш дига буд я ваҷаб хоки ватан баробари ҳами ҷа буд коро тез бучава мегардама ба ватанам мерам пеши модарам пеши фарзанди занам